салом алейкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Ман амис стенаҳои пастафкае ки дар пушти ман зиёдаи 3-4 навор партофтагиам и балечик беҳад бисёр дора. Хоҳиш кардам ки бо аями навор шаваш то би якчанд ҷои дигашани нофаҳмай. Ҳар навори мо аи навори мо фарқ мекунад. Фарқияш дар ин ки чизе ки дар оҷа фаромӯш кардем дар он навор дар ин навор гуфтагием. Хулоса навора хуб дастгирӣ бикунем, иншаллоҳ просмотри хуб бигирад, ҳаракат мекунем дига намуча ва ҳамаи корҳое ки дар канали мо мебурояд тамоми коркардшикати пешниҳоди шумо мекунем ки шумо вақтона ягон касб бомӯзед. Навора то охира тамошо кунем, паҳнш кунем, хоҳиш мекунем иншаллоҳ ки мо ҳам навораи ҷолибтара пешниҳодтон мекунем. Дӯстони азиз, ина боз як стенаҳои пастафкаи дигар хеле чиста закасной. Ами 3 бор пафтагӣ будем, ай коркардаш уиш тонола буд, уиш тошпакловкара. Иниша тамошо кунем, хай то чойра ки зур мо бурасад, то чойра ки навор кардем, бо пешниҳодтон мекунем. Ҳозир полни схема мекунем. Ами масъалаи схема дар савол дода будем. Инами сентра меоӣ, и уголок барои инами хаткашӣ давракунӣ. Уголок набоша ба ришта мекунем. Мақсади ҷада дар анаи фигурни потолок омадиста, ами стенаҳои пастафка ки и фигурни потолока медонем ки сами хадавои потолок дар ҳамин канали мо. Ин стенаҳои пастафкае ки ҳозир дар иҷа мешавад, направляющиёш ҳозир полни мезанем, бо нишонтон метавем. Ишани ранги ҳамун дигарош ҳама коркардчанд нишонтон метавем. Инако ҳозир зачертит кардагием, ҳамаша не 60% схемаша кашидагием. Барои ҳамқа гуфтам фаромӯш накунам, навор кунам. Давомаша тамошо кунем, на направляющиёро ҳозир полни мезанем, бубинем ки мақсад ки схемаш мебурояд. Хулас дӯстони азиз, инаи стенаҳои пастафкаи надиде полни на тайёр шид. Ме направляющи ки каркасе ки дар таҳ зада мешавад. Ина иҷада 3 та буд, 2 та разведка, 1 та антен. Мо ира кандем, коробка кардем, как всегда увошани амхе мекунем. Иҷада 2 та разведка, 1 та антен, 1 та выключатель, не плафоно. Мақсад ина монтажам кардем. Ҳозир ҳамонро шикатур мекунем, монтажи ҳамон кагимонро маҳкам мекунем ва шурӯъ мекунем. Дальше видеоро внимательно то охира тамошо кунем. Боковоёша ҳамаша ки сахкем, ҳамахе аялам нишон дода мерем. Ҳамин видеое ки мепартом ишаиш фарқ мекунад. Уш да як чиша гуфтагӣ нестем, даи пушуш мекунем, даи мегемш. Ҳамон 3-4 видеое ки аян ҳамин пастафка пафтагием, ҳамин чизеш ки дар у видео набуд, даиш гуфтагием, чизи дар уш набуд, даиш нишон додагием. Хулоса ҳамиро внимательно тамошо кунем, аҳамият битем. Ай худо ва шукр, зиёда даҳо одамо задесан, то ҳозир ҳаракат кардесан, задесан. Бо гуфтесан ки видеоро бисёртар кунед. Ин намешани бо ба хоҳиш хитон. Ира 10 сантиметр бланд бардоштагием. Ира размери хонаш бо вообще дига. Иҷа уже 3 ба 270, 280 ҳам хеле ай размери ҳам хона ҳамҷаш. Хулоса инам тария як. Ира дамоша тамошо кунем, баъд мефаҳмем ки чӣ гап хабар мешавад. Ин ё рози мазид мекунем. Полни нами ранги ҳам дофо бори нами самарази паддерива размери 3 қати нами направляющиёро ҳамаша кирпит кардагием. Нами самарази ки ба шурпавёр сахтиш мекунем, ина мияд. Нами қати сахт кардагием размери 3. Шикатурш мулоимай. Ҳамин самарази ки будроя ба шурпавёр ҳам қати сахтиш мекунем. Надроя баъд чопикаи дубелговоза ягон дубела ягон чизи дига қати. Ана дальше бинем. Хоб ки бошад инаи гипсокардонша як сазагием, даже нигоҳ кун ниҷоша оли набридагием на. Хостам ки навор кунам, надиде дар танаи девор на направляющиёда ина сахт кардем гипсокардона, ина дрониш, ина сими монтажа кашидем, ниҷора шикатур кунем на. Ҳама қоидави инаи выключатели плафоно мешавад. Айгалагино иш антенна и дач разведка. Хоб инака иша инака ҳозир худо хоста боша, инака бо намхе направляющи ки дар танаи девор задагиай. Ҳамин направляющиро бо дар намиҷао мезанем, айсин дарун мезанем. Баъд лицоша пишват мекунем. Ҳозир инака
шумо дидед ки озиш хелай анак ози направляющиёро бизанем бо нишонтон метиҳам инҷа ҳамаша 0 дар 0 мекунам. Якуми палтофтагӣ ман и хелша нишон надода будам, фақат направляющиш буд, гипсокартониш буд, баъдан шпаклёвка, краска. Дуюм видеое ки мо партофтем амхели карказаша дар девор крепит кардем, баъд ё гипсокартона қатъи направляющи боздем, баъд лицоша фуген ҳамаша нишон додем. Сеюмша бекосметика нишон додем. Дута кабуд, ята бекосметика. Иниша худо хоста боша хай мебинем ё ба косметика меша, бекосметика меша, нишонтон метиҳем. Бо давоми наворро тамошо кунед. Ияни баличкош гарани бисёра, ман ай 10-11 нафара якта дуташа қабул мекунам. Ба чӣ хотире ки ами заказда мебурояд дар даруни ами фигурни потолок ремонтҳои калон мебурояд, мезанем хехча тоқа заказ қабул намекунем. Хулоса давоми наворро бинем ки ҳамин чӣ хел меояд. Иям гарани балечик дора ба мисли анами фигурни потолок. И фигурни потолок ҳам гарани балечик дора. Ина дӯстони азиз лицоша ними пеши гипсокартонами полни. Нигоҳ кунед чиша задам направляющая инаҳа. Неёрани назадам. Ҳама мақсадки намечам. Чутка накоз лицоша мезанем. Симо ҳама кашидагия. Ами поставка полни короби асосиш тамом шудаги аст. Лицоша обшиват мекунем, пеша яъне тамом худо хоста боша. Дига ина ҳама кардаги ҳама тайёр аст. Анака амира ҳозир лицоша мезанам, бо бинем ки чӣ хел омадаст. Ина бинем ки мақсад ҳамин атходаку атход кусок. Ҳамин чӣ кусоке будак ина задамшон. Буридам полни кусок. И кусок ягон зарар, ягон чӣ намекунад. Ёра фуген, сетка ҳама қоида мешава худаш ин. То кусоки майдака задагем ягон кор намекунад. Мақсад ки одамое ки сафар меринша бо хубтар медонад. Одамое намефаҳманд и ягон зарар, ягон чӣ надорад. 100% чотки қоида биягинам. Полни обшиватиш кардаги ҳама 100%. Ина ки насиб карда боша уголокша. Уголок аршниёша. Ҳамон пластмассиёкиро мезанем степлер хати, баъд навбати фугенш. Полни ябор гурунтавад мекунем, девол, пиёл, пастафа, масафара. Ба фугена мезанем. Фуген ки задем, ба нишонтон метиҳем. Оли уголокро бизанем. Нишонтон метам, агар фаромӯш накунам, ба фугена зем. Боз нишонтон метам. Хулоса ина ин пастафка ина. Ина чанд навор шуда ами мепартам, ишо парто мегирад. Боз суроғ мекунам ки ба ин пастафка бо ҳаракат ки яктаи дигар. Ина хоб анака дӯстони азиз ина шавшид уголокро задагем степлер хати. Я тарзи заданои ино дар канал ҳастай, видеои пешинам дай. хоҳишмандо боша комментарияда бинависанд. Иран тарзи заданшани мақсад ки видео мекунем, пешниҳод шумо мекунем. Дар канал видеои пешниҳод аст. Не уголоки аршни ҷои полкруг шуда, уголоки плоския дар чизош ҷои ростиш. Хулоса ина уголокшани задем. Ана фугенша мезанем, бо нишонтон метем. Бо шпаклёвкаша задем, нишон метем. Агар фаромӯш накунем, рангворш хати мепартем. Не ки не ҳамин хе бекосметика мешава меоя. Хулоса давомшан тамошо кунед. Ина ин ҳолате ки фуген задагиай, фугени қазоқӣ 160 сум намедонем, 150 сум, ина даиҷа як ақобчаи 3 килогаш. Ина фуген сетка. Қай дидем ки уголокш, мақсад уголокша нишон додам, сетка задагием полни. Қоидаи ҳама сетка задаги, хай симоро дурун тела кардагием. Ҳамната полни сетка ина.
Ана қоидави полни сетка фуген полни на қоқ шава шпаклевкаш мекунӣ. Шпаклевкаш мекунӣ иншаллоҳ ки дигар тамом шпурич мекунӣ ай пай ранги боруш. Хулоси гап ина пастравкара ина коркарча дидӣ.